мадарам қати аз 15 сол зиёд шуд ҳамин атиқафурӯширо ташкил кардаастем. Лекин ин 3 сол шуд ин мағозаро мо ташкил кардаастем. Мана инҷада суратгирафҳои шӯравӣ ино давраи шӯравида қати плёнка кор мекарданд. Номаш Москва, Любитель, Фейс, Зорки, Зенит, суратгирафҳо. Чанд нави суратгирафҳо ҳастанд ако инҷа ҳозир? Инҷада суратгирафҳо 120 сомон то 300 сомона нархи арзиш доранд. Мана нишонаҳои сари зинагӣ ин ба урусӣ мегӯянд ки начокҳои шӯравӣ, даври шӯравида ин чизора дар киёска савдо мекарданд. Мана нишонаҳои настольни медалҳо, фарфорови статуэтки, нишонаҳои хизмати аскарӣ, не ин ҷанги бузургота не, советская армия меган солҳои 70, солҳои 80 солҳо, китобҳои шӯравӣ ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ, откриткаҳои шӯравӣ, бивши СНГ ҳаста, ҳам тои Тоҷикистони ҳозира. Мана инҷада матрёшкаҳои моли Русия, матрёшкаҳои ҳам хеле зебо аст. Ин чизо барои меҳмонои халқи Тоҷикистон. Якум ин чизоро ҷамъ мекардем, мо худамо ишқибоз будем. Ина номаш коллекционер меган, касе ки ҷамъ мекардан ҳамқали чизо. Лекин баъд оста соли 2012 падарам қати ҳарди мо як масъалада омадем, гуфтем ки дар ҳамин центри шаҳр ҳам хеле мағоза як ташкил кунем. Барои чӣ ки ин мағоза беҳад барои хориҷиҳо маъқул ҳаст. Ҷамъ овардаги мода аз ҳамин чизе ки дида истодед як 35% буд мода. Баъд оста мағоза мо берунда навистаги хариду фурӯш одамо меёранд, халқи Тоҷикистон, барои чӣ ки зиндагӣ барои ҳама даркор аст, паём мода метиҳанд, як хелоша без наличие журналда отметка мекунем, қабул мекунем. Баъд кай ки фурӯхтем, телефонҳошон ҳаст, занг зада мо ба ёра пайгон мекунем. ҳозир харидоро бештар киҳоянд, хориҷиҳо ё ки худи мардуми? ҳозир бештар харидоро хориҷиҳои халқи Чин, китайцо. Баъд ҳаст меҳмонои Ҳиндустон, Ҷапонӣ, Фаронса, Эрон, Покистон. Мин соҳибошон ки биёранд, мисол нархша чанд ки бугӯянд, мо болошда 10 то 18% болошба монданро ҳақ дорем. Баъд меҳмон барбир ҳозир даври шӯравида мағозада чанд сум ки бошад ҳамон нарх мегирифтанд, ҳозир бошад кам бо савдо карда харид мекунанд. Хай ношукрӣ намекунем, ҳазорон шукр, барои чӣ ки шаҳри мо зебо аст, Тоҷикистони азизи мо. Ҳол ман ҳамон шиносномаи давраи шӯравӣ мо ҳамон чизо ҳамаш маҳфуз. Ҳар гоҳ мебинам баъзе мукофотҳо гирифтагӣ ҳастем, ифтихорномаҳо ву ҳамино аз ҳамон давра. Носталгияи ҳамон хеле як пазмонӣ, як ҳолати пазмонӣ бисёр. То куҷо зарур аст будани ҳамин гуна масалан мағозаҳо барои насли имрӯз чӣ додан метавонад? зарураташ ҳамин аст ки бояд гузаштаро фаромӯш накард. Як марҳилаи таърихӣ буд. Масалан мо ҳеҷ фаромӯш карда наметавонем чӣ хел мо октябрият шуда будем. Баъд мо я ба сафи пешоҳангон, яъне пионерон қабул карданд. Ёдамон ҳаст ки ин барои мо як ифтихор буд, ин қадар хурсандӣ бепоён буд. Ба Комсомол вақте ки ба сафи Комсомол ворид шудем,